то ҳозира як намефаҳмам, мегӯяд бача бара ягон кор бикун. Дипломат. Салом алейкум. Салом алейкум. Вақте ки ту ба хонагиё гуфтӣ ки ман блогер мешавам. Калонтарро чӣ хел? То ҳозира хона нарафтам. Хеле у поколенияи падару модар майдаем. Мисол интересомон ҳар хеле да, мисол всё равно недопонимание мешавад ба ғайри блогерирам гирен любой соҳа то определённый вақте то результата нишон додан. Мисол вақте ки падару модар дидан ки ҳа ами результат ҳаста чӣ кори кардеса ҳами бачаи мо, значит нағза. Примери мадай результат вақте ки мисол коргарошон меганшон ки бачатам хем коро мекунад нағза ба ғайри мардума хандондан ҳами чиз мехронаша барои ки коре ки ту мекунӣ ояндада тура бояд бихронад барои ки падару модар ҳами чиза фикр мекунанд ку мисол агар пеш савол бо обратно биёем чӣ ҳиссиёт доштанд падару модар всё равно намефаҳмиданд. То ҳозира як намефаҳмам, мегӯяд бача бара ягон кор бикун. Мисол брат кор када мисол шуқатиё, но в любом случае мешаванда то определённый вақт то результат нишон додан. А то результата хеле бояд кор кунӣ да.